мебинем ки ҳамин ҳодиса ки метавонист бо ҳар кадоми мо шавад, лекин бо ман рӯй дод. ҷасорат ва ҳақталабӣ исми Саида Рустамованро маълуму машҳур кард. роҳбари коллеҷи хореографӣ ки ман дар он ҷо кор мекардам, ғайриқонунӣ маро аз кор озод карда буд, аммо баъди оне ки ман ба вазири фарҳанг муроҷиат кардам ва вазири фарҳанг низ маро ҷонибдорӣ карданд. ӯ дар коллеҷи хореографӣ ба номи Малика Собирова омӯзгор буд. ба хотири набуди ҷои нишаст дар толори танги муассисаи таълимӣ, ӯ паёми президентро гӯш накард ва аз пайи кори худ рафт. моҳи дароз аз моҳи январ ки мо дар таътил ҳастем, аз нозири кадрҳои мо ба ман занг мезаданд ва таҳдид мекарданд ки ман бояд омада бо хоҳиши худам аризаи озод шуданамро нависам. Саида Рустамова ин тасмими раҳбарияти коллеҷро ғайриқонунӣ унвон кард ва ба мақомот муроҷиат намуд. боварӣ ба волоияти қонун ва паёмҳои ҳазорҳо нафар дар пайи матлаби сомонаи озодӣ дар бораи ин омӯзгор ӯро рӯҳбаланд кард. дидам ки ин қадар ман ҳам фикр дорам, на фақат дар Тоҷикистон, балки берун аз Тоҷикистон шахсони зиёд радиои озодиро гӯш мекунанд, тамошо мекунанд ва ҷонибдорони ҳақ зиёд буданд ва ин ба ман албатта маро водор сохт ки ман то охир бояд равам. иттифоқи касабаи Тоҷикистон нахустин шуда амрнома дод ки рондани устоди коллеҷ ғайриқонунӣ аст ва ӯ бояд ба кор барқарор шавад. буданд нафароне ки мегуфтанд ки хай маълима ҳеҷ кас бегуноҳ касро аз кор озод намекунад, хай маълима иштибоҳ кардааст, хай муносибат карда наметавонад, яъне роҳбар ҳамин хеле аз ҷанҷол мекунад, эрод мегирад, корманд бояд чи сабр кунад, таҳаммул кунад ёки чӣ кунад. ин ҷо буданд. ман медонам ки аз оне ки кушоду равшан мегуфтанд, боз ҷои пасипардагӣ низ буд ки мегуфтанд ки муносибати мо вайрон мешавад бо корфармо, бо ҳатто вазорату кимкиҳои дигар. лекин ҳар як шахс дар ҳаёташ бояд ки як чӣ дошта бошад, як принсипи корӣ дошта бошад. дар пайи якномаи дастаҷамонаи шогирдони ӯ ба дастгоҳи президент ба додситони кул дастур шуд ки қазия баррасӣ шавад. баррасии ин баҳс ҳам ба манфиати ӯ анҷом шуд. баъд аз ним соли барқарор шудан дар коллеҷи хореографӣ бо хоҳиши худ ӯ аз кор рафт ва ҳоло ба ҳайси устоди мусиқӣ дар донишгоҳи омӯзгорӣ дарс мегӯяд. барои ман бисёр чизои мусбӣ барои худам ва барои оилаи ман шуд. Рустамова мегӯяд баъди барқарор шудан дар коллеҷи хореографӣ муносибат ва талаби кор аз ӯ аз ҳамкорони дигар фарқ мекард ва раҳбарияти коллеҷ нисбаташ сахтгир буд. аммо барои ӯ ин дигар муҳим набуд. муҳим ӯ ба ҳадаф расид. исбот кард ки роҳбар дар ин баҳс ноҳақ буд ва нагузошт номаш ба ҳайси як омӯзгоре ки садҳо шогирд тарбия кардааст доғдор шавад. ҳоло бархи афроди ношинос ҳам зимни вохӯрӣ бо Саида Рустамова аз ҳақталошии ӯ тавсиф мекунанд. ҳақ мегӯянд ба ҷонибдори ҳақҷӯ аст ва албатта ӯ муваффақ мешавад, ҳамчуноне ки ман.